дунё аҷоиб будааст. онҳоеро ки ба меҳру навозиши модар муҳтоҷ ҳастанд ва лаҳзае дар канори модар будан мехоҳанду орзуи боре ҳам дар хоб дидани ӯро доранд, аз модар ҷудо сохтааст. аммо онҳоеро ки доимо модарро ранҷонида ашки ӯро болои чеҳраи пурнураш меоранд, аз меҳру муҳаббаташ маҳрум накардааст. салом бинандагони хабар тиҷӣ. бо вуҷуди он ки бузургони мо дар васфи модар асарҳои муҳташам офарида модарро ба мақоми фаришта расонидаанд, ва ояндагонро ба ҳурмати марҳамаи ҷон талқин карданд, боз ҳам ноҳурматӣ нисбат ба оилаҳои зиндагӣ ба чашм мерасад. афсӯс ки иддае аз ҷавонон доираи одобу ахлоқро убур карда дар ҳаққи неъмати худованд ки барояшон арзонӣ доштааст носипосӣ мекунанд. модарашонро зери дашному суханҳои қабеҳ мемонанд, ҳол он ки модар дарёи меҳру шафақатро мемонад. ҳеҷ гоҳ намехоҳад ки дар дидаи фарзандаш нам, дар дилаш ғам ва ёру дӯстонаш дар чизе кам бошад. ростӣ дар ин бора андеша рондани ман сабаб дорад. чанде пеш дар бозор иттифоқе пеш омад ва дар дили ман нисбати баъзе афрод нафрате барангезонд, ки пиразане ба савдои сари роҳи машғул буд ва фарзандаш пеши ӯ омада исрор мекард ки барояш пул диҳад. аз воҷаҳаташ маълум буд ки вай як тан аз муфтхоронест ки ба бекорхӯҷагиву майзадагӣ одат кардааст. модар аз чунин аҳвол дарун гӯё месӯхт ва ночор барои қонеъ кардани ҷигарбандаш аз киссаи пешдоманаш қавзаи пулро гирифта дод. бубинед ки модар барои заҳмати чандинасолаи худ ба чӣ машаққат рӯбарӯ шуд. шоире мегӯяд: бишканад дасте ки болои сар сари модар шавад, чашми бад бошад касеро мушти хокистар шавад. қадри модарро надонад гар ба дунё ҳар писар, бод умраш хору зору кӯ ба кӯю дар ба дар. аммо дар рӯзгори мо манзараи дигареро низ вохӯрдан мумкин аст. масалан, дили модар дар айёми моҳи дай хоҳиши чашидани кулфи най мекунад ва фарзандаш барои дили модар шуда аз худи Москав хостаи оламафрӯзашро дастрас мекунад. модар аз он чашида роҳат мекунаду фарзандашро аз самими қалб дуо медиҳад ва фарзанд ба саодати абадии дунё шарафёб мегардад. чун модари меҳрубон аз ҷаҳони шафқатаи фарзандон баҳравар мешавад, мудом дуои сабзи худро бо умеди сарсабзии ҷигарбандҳояш арзонӣ медорад. ба наҷоти ту, илоҳо, малаке расида бошад. саҳаре ки нав дамида, ба ту ҳам дамида бошад. акнун қазоват кунед ки модарро норизо карда хору зор мекунад, дигаре ба ҳар қимате ризои модарро соҳиб мешавад. ба гумони шумо, дӯстон, пайравӣ кадоме аз инҳо беҳтар аст? кадом идда дар пойраҳои зиндагӣ камёбу зафарманд мешаванд ва баръакс кадоме забуну беқадр мегардад? ҳатман дар комментария нависед. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. модаратонро эҳтиром кунед. модар биҳишт аст.